ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Соро Холиқназарова. то фаро расидани муҳимтарин ҷашни миллӣ сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон каме бештар аз 3 моҳи дигар боқӣ монд. вобаста ба ин тараддуди масъулони вазорату идораҳо ва қишрҳои гуногуни ҷомеа барои дар сатҳи шоиста истиқбол гирифтани ин санаи муҳими таърихӣ бештар мегардад. дар чорабинии муштараки вазорати меҳнат ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо кумитаи кор бо ҷавонони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки таҳти унвони нақши ҷавонон дар 30 соли соҳибистиқлолӣ дастовард ва дурнамо ҷараён гирифт, масоили вобаста ба омодагии ин қишри пурнерӯи ҷамъият ба ҷашни истиқлол баррасӣ карда шуд. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. нақши ҷавонон дар 30 соли соҳибистиқлолӣ дастовард ва дурнамо зери ҳамин унвон дар шаҳри Душанбе ҳамоиш ва намоиши ҷумҳуриявӣ дастовардҳои ҷавонони соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. ҳамоиши мазкур ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси вазорати меҳнат ва шуғли аҳолӣ ва кумитаи кор бо ҷавонон доир гардид ки дар кори он ҷавонони фаъоли соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ иштирок намуданд. дар ҷамомат қайд гардид ки ҷавонон қишри муҳим ва меҳвари давлату миллат буда маҳз онҳо пешбаранда ва инкишофдиҳандаи ҷомеа мебошанд. бинобар ин дар тӯли 30 соли истиқлолияти давлатӣ фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти ин насл дар соҳаҳои мухталиф ҳамчун яке аз масъалаҳои муҳими сиёсати пешгирифтаи ҳукумати кишвар мебошад. арзи сипоси ҳайати кормандони вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки баҳри озодии мо ҷавонон ҷавонии худро фидо кардааст ва як кишвари орому осуда баҳри мо омода намудааст. бояд ҳар як ҷавони даврони соҳибистиқлолият дар зеҳну тафаккури худ ҳар яки ин заҳмату ғамхориҳои пешвои миллатро ҷо карда бошад ва андаке ҳам бошад баҳри оромиву осудагӣ дар новобаста аз оне ки дар кадом самти ҷомеа кору фаъолият дорад баҳри ободиву оромии кишвари азизамон саҳми арзандаи худро гузошта бошад. ба таъкиди масъулин ҳукумати мамлакат ҳифзи манфиатҳои ҷавононро дар меҳвари сиёсати давлатӣ қарор додааст. бинобар ин тӯли 13 сола мешавад ки ширкати фаъоли ин насл дар ҳаёти сиёсиву ҷамъиятӣ пурра таъмин гардидааст. дар вобастагӣ ба ин таъкид шуд ки беш аз 70% аҳолии мамлакатро ҷавонон ташкил медиҳанд. аз ин рӯ онҳоро зарур аст ки тамоми нерӯву тавоноии худро баҳри ободии кишвар равона созанд. бо назардошти нишондодҳои оморӣ гуфта шуд ки дар системаи идоракунии мақомоти меҳнат ва шуғли аҳолӣ 170 нафар ҷавонон фаъолият менамоянд ки ин 43.7% умумии кормандонро дар бар мегирад. дар идомаи ҳамоиши мазкур дар мавзӯъҳои ҷавонон ва илми соҳавӣ нақши ҷавонон дар системаи муҳоҷирати меҳнатӣ маърузаҳо пешниҳод карда шуд. саҳми занони олима дар инъикос ва таҳкиму тарғиби дастовардҳои замони истиқлол бошад дар ҳамоиши бонувон дар муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон баррасӣ карда шуд. ин ҳамоиш низ ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони инъикоси масъалаҳои мубрами илмӣ дар асарҳои олимаҳои ҷумҳурӣ доир гардид. ҳамкорнамон мавзӯъро идома медиҳанд. қабл аз баргузории ҳамоиши илмии назариявӣ дар мавзӯи инъикоси масъалаҳои мубрами илмӣ дар асарҳои олимаҳои ҷумҳурӣ дар як гӯшаи осорхонаи миллии Тоҷикистон бахшида ба олимаҳои таърихшиноси тоҷик намоиш ифтитоҳ ёфт ки он дастовардҳои бонувони тоҷикро дар замони истиқлолияти давлатӣ инъикос мекунад. ба иттилои масъулин дар намоиш ки дастовардҳои илмии олимаҳои таърихшиноси тоҷик дар 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ном гирифтааст, аз фонди осорхонаи миллии Тоҷикистон ва осорхонаи бонувони барҷастаи Тоҷикистон ба номи Муқаддара Рустамова мусаввараҳо, диплому сипосномаҳо, ҷоизаҳо, мукофотҳои давлатӣ, ҳуҷҷату аксҳо ва китобҳо пешниҳод шудаанд. дар маҷмӯъ ин намоиш фаъолияти пурсамари олимаҳои таърихшиноси тоҷик ва саҳми боризи онҳоро дар арсаи илми ватанӣ ва умумибашарӣ нишон медиҳад. намоиши дастовардҳои илмии олимаҳои таърихшиноси тоҷик дар 30 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон то 1 июн идома меёбад. як гӯшаи аз намоишро китобҳои
олимазанҳои тоҷик ташкил медиҳанд, ки дар ин ҷо беш аз 200 адад асарҳои эҷод намуда, асарҳои таҳқиқ намудаи онҳо, ки дар мавзӯъҳои гуногуни илмӣ ба мавзӯъҳои гуногуни илмӣ бахшида шудаанд, пешниҳоди тамошобинон қарор наштааст. Воқеан яке аз фаъолияти назарраси занҳои кишвар дар замони соҳибистиқлолӣ ин фаъолияти омӯзгорӣ илмии онҳо мебошад, ки дар намоиши имрӯза мо дастовардҳои хеле зиёди илмии фаъолзанҳои тоҷикро мебинем, ки замони соҳибистиқлолӣ ба даст овардаанд. ҳамоиши илмии назариявӣ дар мавзӯи инъикоси масъалаҳои мубрами илмӣ дар асарҳои олимаҳои ҷумҳурӣ идомабахши ин чорабинӣ буд. дар кори он муҳаққиқону донишмандон ва дигар иштирокдорон дар мавзӯъҳои нақши бонувони тоҷик дар рушди таърихнигорӣ ватанӣ, саҳми олимаҳои донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар таҳқиқи масъалаҳои мубрами илми таърих, саҳми профессор Набиева дар таҳқиқи таърихи занони ҷумҳурӣ, зиндагии саршор аз меҳру садоқат ва фидокорӣ, чеҳрае дар илми таърихшиносии тоҷик ва дигар мавзӯъҳои илмӣ маърузаҳо ироа карда дастовардҳои занонро дар даврони истиқлолияти давлатӣ бозгӯӣ намуданд. бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бояд то ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар хонаводаи тоҷик китоби академик Бобоҷон Ғафуров тоҷикон дастрас гардад. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳо имрӯзҳо тақсимоти китоб дар шаҳри Ҳисор низ идома дорад. гузариши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия гардидааст. корвони китоби тоҷикони аллома Бобоҷон Ғафуров, ки ҳамчун қомус ва шиносномаи миллат арзёбӣ мешавад, дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳамчунин ба сокинони шаҳри Ҳисор низ дастрас гардид. иқдоми тақсимоти китоби тоҷикон дар асоси дастуру супоришҳои маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ шуда, марҳила ба марҳила то истиқболи ҷашни 30-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар хонадони мамлакат тақдим карда мешавад. дар рӯзҳои нахустини тақсимоти китобҳо дар шаҳри Ҳисор, бошандагони ҷамоати деҳоти Алмосӣ, ки дар он беш аз 2730 хоҷагии умр ба сар мебарад, ин кулвори донишро дастрас намуданд. корвони китоби тоҷикон, ки дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас шуда истодааст ва инчунин дар ҷамоати деҳоти Алмосӣ мо мана кулли мардуми деҳоти Алмосиро ҷамъ карда ин китобро дастраси одамон карда истодем ва хушбахтона ҳар як шахс ин китобро ба хушнудӣ, ба хурсандӣ гирифта истода аз таърихи тоҷикон хабардор мешаванд. раҳмат ба пешвои миллат, ки мана ин иқдомро ба мо пешкаш карда ва мо аз ин сарфарозем. Хуҷамурод Раупов 85 сол дорад. аз дастрас гардиданаш ба ин китоб қаноатманд асту иқдоми пешгирифтаи сарвари давлатро боиси таҳсину натиҷаи дурандешунаашон дар самти омӯзишу ҳифзи таърих рабт дод. ба андешаи бобои Хуҷамурод сиёсати пешгирифтаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти омӯзиши таъриху донистани гузаштагони худ боиси дастгирӣ хоҳад буд. раҳмат ба ҳамин пешвои миллати мо, ғамхори мо, мана ҳамин суроғ мекунанд. ин ғамхоре ки дар ҳаққи халқ карда шуда, дар ягон давлат, ягон подшоҳ ин хел қадр накард. ин шоҳасар саҳифаи пурифтихори миллати кӯҳанбунёди тоҷиконро инъикос намуда, аз ҳар яки мо тақозо менамояд, ки барои таҳкими пояҳои давлатдории хеш ва баланд бардоштани рӯҳияи ватандӯстии насли ҷавон аз саҳифаи таърихи ниёгон сабақи ибратомӯз бардорем. қобил ба зикр аст, ки тақсимоти китоби академик Бобоҷон Ғафуров дар дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар идома дошта, ҳадаф аст то истиқболи ҷашни истиқлоли давлатӣ ба ҳар хонаводаи тоҷик дастрас гардад. ташкили корхонаҳои мавсимии саноатӣ барои бо шуғл фаро гирифтани шаҳрвандон мусоидати фаъол мекунад. дар ин баробар масъалаи таъминоти сокинон бо маҳсулоти сохтмонӣ ҳалли худро пайдо карда, махсусан дар ин шабу рӯзҳо дар самти истеҳсоли хишти пухта, фаровонӣ ва дастрасии арзиши маҳсулот ба мушоҳида мерасад. дар ноҳияи деваштичи вилояти Суғ низ фаъолияти ин гуна корхонаҳои истеҳсолӣ мушкилии аҳолиро дар самти дастрасӣ ба маҳсулоти сохтмонӣ осон кардааст. ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди ҳаҷмист. дар ноҳияи деваштиш бо ибтикори соҳибкор Абдуҷамол Ҳусайнов соли 2010 ба фаъолият шурӯъ намуда, яке аз корхонаҳои саноатии пешрафи ноҳия ба ҳисоб меравад. аз ҷониби ҷамъияти соли 2020 коргоҳи нави саноати истеҳсоли хишти хом ва пухта дар мавзеи кӯҳаки шаҳраки Ғончӣ бо номи сехи кӯҳак ба истифода дода шудааст. ҳоло дар ин коргоҳ хатти технологии нав насб ва мавриди истифода қарор дорад. маъмурияти коргоҳи мазкур ҷиҳати самгузор будан дар корҳои ободонию созандагии ноҳиявии вилоят корбариро ҷоннок намуда, ҷойҳои кори нав ташкил ва бозори дохиларо бо масолиҳи сохтмонии хушсифат таъмин мекунад.
ҷамъияти дорои муассисаташ маҳдуди айман коргоҳи дигари истисоли хиштихон ва пухта дар ноҳия мебошад. коргоҳи мазкур соли панҷум аст ки фаъолият доштаву роҳбарияти он имсол мақсад пеш гузоштааст ки беш аз 2 миллион дона хишт истисол намояд. ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди аймани ниҳояи деваштиш корхонаи мавсимии саноатӣ мебошад. тӯли 6 сол аст ки корхона дар ин соҳа фаъолияти худро бурда истодааст. айни ҳол дар корхона бо зиёда аз 39 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин буда, шарту шароитҳое ки нисбати ин кормандон муҳайё карда шудааст таъмин мебошад. нисбати давраҳои солҳои гузашта корхона кӯшиш ба харҷ медиҳад ки ҳаҷми маҳсулоти худро зиёд гардонад. то ин давра аз тарафи ҷамъият зиёда аз 640 000 дона маҳсулот истеҳсол карда шудааст ки ин маҳсулоти истеҳсолшуда дар ҳудуди вилоят ба фурӯш рафта истодааст. дар ноҳияи деваштиш дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ аз 11 адад корхонаҳои саноатӣ танҳо 5 корхона фаъолият намуда ба маблағи 1 миллион 595 000 сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд ки нишон дод нисбати ҳамин давраи соли гузашта зиёда аст 517 000 сомонӣ зиёд мебошад. масъулини мақомоти иҷроияи ноҳия сабаби фаъолият накардани 3 корхонаи саноатиро бино бар мавсимӣ буданд бо 3 корхонаи дигарро аз сабаби муфлис шудан фарсуда гардидани таҷҳизот ва баҳси иҷрои амвол аз кор бозмонданашонро маънӣ дод карданд. рушди соҳаи чорводорӣ яке аз василаҳои иҷрои ҳадафи стратегияи мамлакат таъмини амнияти озуқавории кишвар ба шумор меравад. солҳои охир бо андешидани тадбирҳои муҳиму саривақтӣ ин ҳадафи олӣ то андозае иҷро мегардад, вале ҳанӯз кор дар ин самт зиёд аст. аз ҷумла дар соҳаи чорводорӣ мушкилоту проблемаҳои ҳалношуда ҳоло фаровонанд ки ҳалли саривақтии худро мехоҳанд. аз фаъолияти чорводорони минтақаи Кӯлоб ҳамкорнамон Ширинҷон Сафарзода ва Сайфиддин Исмоилов гузориш омода карданд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди соҳаи чорводорӣ барномаҳои гуногуни давлатиро қабул ва амалӣ намудааст. ин аст ки зоти чорво беҳтар гардида саршумори он сол ба сол зиёд мешавад. хоҷагидорон низ кӯшиш карда истоданд ки дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми худро гузоранд. чорводорӣ яке аз бахшҳои асосии соҳаи кишоварзӣ ба шумор меравад ва барои таъмини аҳолии кишвар бо маҳсулоти хушсифати аз ҷиҳати экологӣ тоза кишоварзон кӯшиш намуда истоданд ки саршумори чорворо зиёд намоянд. чорвопарварони минтақаи Кӯлоб давоми солҳои охир тавонистанд дар ин самт ба натиҷаҳои хуб ноил гарданд. чорводорӣ яке аз бахшҳои асосии соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта чорводорони шаҳру ноҳияи минтақаи Кӯлоб барои иҷрои яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ корро дар ин самт ба роҳ монда дар асоси барномаи маҷмӯавии соҳаи чорводорӣ саршумори чорвои майдаи шохдорро то имрӯз ба 1 миллиону 195 403 сар расонданд ки аз ҷумла дар бахши хоҷагиҳои деҳқонӣ ба 335 363 сар ва дар бахши аҳолӣ бошад ба 860 047 сар баробар мебошад. чорводорони шаҳру ноҳияи минтақаи Кӯлоб дар бахши чорводорӣ тамоми чорабиниҳои бойториро ба роҳ монда барои хубтару беҳтар гузарондани зимистони солҳои 2021-22 чораҳои заруриро роҳандозӣ карда истодаанд. дар мавсими наслгирии соли 2021 чорводорони шаҳру ноҳияҳо тавонистанд то имрӯз ба 94 330 сар наслгирон расонанд ки ба 100 сар чорво 94 сарӣ рост меояд. хоҷагии тухмипарварӣ ба номи Ҷалолиддин Нерумӣ дар ҷамоати деҳоти Саидмӯмин Раҳимови ноҳияи Тимурмалик ба парвариши ҳайвони майдаи шохдор аз ҷумла гӯсфанди маҳинпашми тоҷикӣ ва асп машғул аст. имсол дар моҳи апрел наборидани борон ба сабзиши алаф дар чарогоҳҳои хоҷагӣ таъсири манфӣ расонидааст, вале хоҷагидорон аз ҳисоби дарави ғалладонагиҳо захираи хӯроки чорворо ба нақша гирифтаанд. чорвои майдаи шохдор, чорвои калони шохдор ва асп, аз он ҷумла асп дорем. чорвои майдаи шохдор маъракаи наслгирӣ толимон аз 100 сар 93 сарӣ ба даст овардем. мо ҳаракат кардем ки сол дига айда зиёдтар баркор чорвои насли ма ҳисобашро зиёдтар кунем. вазъияти чорвомон айни ҳол хубтар аст. азбас ки боронгарӣ
ай моҳи апрел камтар шиданд. аз ҳамин сабаб алафмон камтар пастарак аст, хуб нест. захираи хӯроки чорворо мақсад дорем ки хушоки гандам ёки ҷав ҷамъ кунему зимистонро хубтар бигузаронем. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати кишоварзӣ барои чорводорон шароитҳои мусоидро фароҳам оварда онҳоро бо ваксина бар зидди бемориҳои чорво ва лавозимоти зарурӣ таъмин менамояд. дастрасӣ ба ваксинаҳо дар пешгирӣ аз пайдоиш ва паҳншавии бемориҳо дар чорво мусоидат кардааст. соли гузашта барои чорводорони мо бисёр соли бабарур гузашт. мо тамоми захираву хӯроквориҳои чорворо сари вақт таъмин кардем ва чорворо солиму бардам аз зимистон баровардем. айни замон дар хоҷагӣ чорабиниҳои бойторӣ тамоми чорабиниҳои бойторӣ гузаронида шуд. тарош низ ба анҷом ёфт. ба 1-06-2021 чорвои хоҷагиро ба айлоқи тобистона омодагӣ дода истодем ва сафарбар менамоем. дар хоҷагии мазкур бо дар назардошти имконияти мавҷуда парвариши асп низ ба роҳ монда шудааст ва давоми 3 соли охир саршумори он зиёд гардидааст. хоҷагидорон ба беҳтар намудани зоти асп аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. дар ин хоҷагӣ низ ба фурӯш нарафтани пашму пӯсти гӯсфанд мушкилӣ эҷод кардааст. ҳар сол аз тарошидани гӯсфанд ба хоҷагӣ хисороти молӣ ворид мегардад. мушкилоти дигар ғасб гардидани чарогоҳҳои тобистона мебошад. чорводорон мегӯянд ки ҳудуди заминҳои чарогоҳҳо дар минтақаи сангвор беназорат мондааст ва солҳои охир дар нигаҳдории чорво дар ин чарогоҳҳо монеаҳои сунъӣ пайдо гардиданд. роҳҳои чорвогузар ва чарогоҳҳоро сокинон ғасб карданд. чорвопарварон мегӯянд ки агар вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон ва кумитаи заминсозӣ дар ҳалли ин масъала чораандешӣ накунанд, дар оянда соҳаи чорводорӣ ба мушкилоти аз ин ҳам бештар рӯбарӯ хоҳад шуд. ширинҷон сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Темурмалик барои барномаи Навид. ҷалби бахши хусусӣ воқеан ба рушди аксари соҳаҳои муҳими хоҷагии халқи мамлакат такони ҷиддӣ бахшид. аз ҷумла айни ҳол фоизи зиёди истеҳсоли маҳсулоти чорво ва парранда ба бахши хусусӣ рост меояд. дар ноҳияи восаи вилояти Хатлон бо истифода аз имтиёзҳое ки давлат барои паррандапарварон пешбинӣ кардааст, ин соҳа рушди бемайлон дорад. паррандапарварони ин ноҳия акнун парвариши шутурмурғро ки дар кишвари мо он қадар маъмул нест ба роҳ мондаанд. хоҷа Назриев дар ҳамин бора гузориш медиҳад. ин шутурмурғҳо дар деҳоти Тугарак ноҳияи восеъ парвариш ёфтанд. моҳи май бо чунин шаклу ҷуса пойҳои баланду гардани борики дароз 5 моҳа буда бардаму солим ҳастанд. ба нигоҳубини ин паррандаҳо Маҳмуд Каримов машғул аст. вақти оварданда чучаймай дар будам. баъд ранги ҳамин мурғот чӣ кем тарбия кем калон кем ина хеле кишмони дисен ина тирамо бияд баъд 1 сола мешавад. иде шутурмурғ хай дар оинаи нилгун дар телевизорро медиҳем баъд ҳавас кардан хай овардан. ҳамин мақсад парвариш кесем. хислати ё нозуки бадан ё парваришон хай қинчоп нисбат ба мурғои маҳаллӣ фарқ мекунад. шутурмурғ ҳама чизро истеъмол мекунад. бо нули борику дарози сахт барои дарёфти ғизо душворӣ намекашад. ризқашро дар ҳама маврид пайдо карда метавонад. дар қатори дигар паррандаҳо ин парранда субҳи барвақт бедор мешавад. маҳмуд мегӯяд ки субҳгоҳон шутурмурғҳо рӯзро бо рақс истиқбол мегиранд. ҳар саҳар вақти баъди хӯрок берун шуд мебурам давотоска баъд дар майдон рақс ҳам мекунам, нағма мекунам, фир мегардам, рақсҳои аҷоиб мекунам. болафшунӣ мекунам, ҳар хел рақсҳои нағз. бо навозишда ниёз дорам. вақте ки ман хӯрок метавонам миям ба пеш ман ай даст ман хӯрок мехӯрам. чӣ хеле шумо дидем. мехоҳам ки боши фақат дар пешам боши одам қатъи моил мешаванд. дар ин хоҷагӣ барои парвариши шутурмурғ шароитҳои мусоид муҳайё карда шуданд. хӯроки онҳо он чизе ки дигар паррандаҳо истеъмол менамоянд ҳамон аст. барои серғизо шудани он кунҷора ва дигар донагиҳои оркардашударо бо ҳам омехта менамоянд. мутахассисон мегӯянд ки хӯрокҳои серғизо омили асосии вазн гирифтани ин парранда мебошад. вазни як шутурмурғ дар як солагӣ аз 70 килограмм зиёд мешавад. оинда мехоҳем ки сафшона зиёд кунем. масоати ки ҳастай
пураш мошад тухмоша мисол ба савдо барем мисол ба дигар ҷо содирот кунем мисол дар самти парвариши шутурмурғ тибқи дурнамо хоҷагӣ мақсад дорад ки бо зиёд намудани саршумори ин парранда ҷойҳои нави корӣ муҳайё намуда дар таъмини бозори истеъмолӣ бо гӯшти парҳезӣ саҳми худро гузорад. гузориши хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилооти Навид. бо мақсади амалӣ гардидани яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқавории кишвар, кишоварзон камари ҳиммат бастанд. имсол бо гирифтани ҳосили фаровони сабзавот дар бозору марказҳои савдо нархи аксар намуди маҳсулоти кишоварзӣ поён фаромадааст. дар ҳамин замина кишоварзони ҷамоату деҳоти шаҳри Турсунзода ба ҷамъоварӣ ва ба фурӯш баровардани картошкаю пиёз шурӯъ намуданд. ҳамкорони мо Хуршед Ҳалимов ва Соибнур Абдурасулов дар ҳамин хусус гузориш медиҳанд. баъди таҷдид сохтори хоҷагии қишлоқ ва дар заминаи хоҷагиҳои ҷамоавӣ ташкил намудани хоҷагиҳои хурди деҳқонию инфиродӣ замин соҳиби аслии хешро пайдо намуда самаранокии он афзон гардидааст. кишоварзони шаҳри Турсунзода истифодаи оқилонаи заминро ба роҳ монда бо бардошти 2-3 ҳосил дар як мавсим сатҳи зиндагии худро беҳтар гардониданд. саҳмдорони хоҷагиҳои хурду миёнаи инҷо баъди ташкил намудани хоҷагӣ ҳамасола иҷрои нақшаи дурнаморо таъмин намуда дар замини дар ихтиёр доштаашон навъҳои гуногуни маҳсулоти хоҷагии қишлоқро парвариш мекунанд ва кӯшиш мекунанд ки дар амнияти озуқавории мамлакат саҳмгузор бошанд. мо 145 гектар картошка коридем. ҳар гектариш 200 центнер 20 тоннаги гирифта шудем. ана камтар хуники чӣ кард барои ҳамин камтар ҳосила чӣ карда шудем. 205 гектар пиёз киш кардем. ҳар гектариш 450-500 центнер яъни 50 тонна гирифта шудем. ҳосил нағз оянда бо ҷои ҳамин пиёз картошкаро мегирем. кишти такрорӣ мана ҳамин помидор бодринг аслан ҳамин шолӣ мекорем. деҳқонон бо мусоид омадани обу ҳаво боварӣ доранд ки имсол низ чун солҳои пешин ҳосили фаровон ба даст меоранд ва дар пасравии нархи маҳсулоти кишоварзӣ дар бозорҳои мамлакат саҳми хешро мегузоранд. истифодаи самаранок ва оқилонаи замин яке аз омилҳои бардошти ҳосили фаровон ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии кишоварзон маҳсуб меёбад. ба ин хотир кишоварзони ин минтақа мекӯшанд вобаста ба имконият дар як мавсим аз 2 то 3 ҳосил рӯёнанд. дар шаҳри Турсунзода дар майдони зиёда аз 800 гектар дар ду шакли хоҷагидорӣ кишти пиёз кишт карда шудагӣ аст ки имрӯз дар шаҳри Турсунзода зиёда аз 15 000 тонн пиёзҳо аз заминҳо чинда тайёр кардагӣ ҳастем. имрӯз бозори шаҳри Турсунзода бозори шаҳри Душанберо ба пуррагӣ таъмин карда метавонем ва зиёда аз 20 000 тонн дар шаҳри Турсунзода маҳсулоти пиёз ҳаст барои содирот. интизор ҳастем ки соҳибкорое ки ба содирот машғул ҳастанд омояд дастгирӣ кунанд ва дар шаҳри Турсунзода имрӯз дар майдони 375 гектар дар ду шакли хоҷагидорӣ картошка кишагӣ аст. ҷамъоварии картошка оғоз ёфтагӣ аст. имрӯз барои ба танзим даровардани бозори шаҳри Турсунзода аз сари худи заминҳо аз 1.5 су то 2 сомонӣ картошкаро ба фурӯш баровардагӣ ҳастем. кишти асосии шолӣ ба идмом расад. кишти такрории шолиро оғоз кардем. аз рӯи маълумотҳои раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода имсол хоҷагидорони хурду миёна дар заминҳо кишти такрорӣ гузаронда дар он помидору бодринг, шолӣ, ҷувори макка, офтобпараст ва дигар намуди зироатҳо кишт менамоянд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид. донишкадаи ҷумҳуриявии такмилии ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф то имрӯз бо беш аз 20 донишгоҳи соҳавии иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳамкориҳои судмандро ба роҳ мондааст. дар доираи ҳамин ҳамкориҳо имрӯз дар донишкадаи мазкур вохӯрии роҳбарият бо директори донишгоҳи давлатии информатика, технологияи муосир ва радиоэлектроникаи ҷумҳурии Беларус доир гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо.
ضمن واخوری رهبریت دانشکده جمهوریوی تکمیل اختصاص و بازآموزی کارمندان ساحه معارف با دیرکتور دانشگاه دولتی اینفرماتیکا، تکنولوژی معاصر و رادیو الکترونیکای جمهوری بلاروس الکسی اخریمنکو ذکر شد که رشد ساحه معارف و بالا برداشتن سطح کسبیت آموزگاران در جمهوری تاجیکستان یکی از سمت‌های اساسی اصلاحات ساحه به حساب می‌رود. از این رو برای ماندن چنین همکاری‌ها با مؤسسه‌های تعلیمی مملکت‌های خارج از منفعت خالی نخواهد بود. در ملاقات جانب‌ها با شرایط تحصیل و کسب آموزی در مؤسسه‌ها شناس گشته اید به همکاری‌ها در بخش تکمیل اختصاص و بازآموزی، تشکیل سمینارها، تبادل تجربه همدیگر و دیگر مسائل ساحه ابراز نظر کردند. در انجام ملاقات جانب‌ها توافقنامه را اید به همکاری‌های طرفین به امضا رسانیدند. باید گفت که این چهارمین دانشگاه عالی جمهوری بلاروس میباشد که در سمت تکمیل اختصاص با دانشکده جمهوریوی تکمیل اختصاص و بازآموزی کارمندان ساحه معارف تاجیکستان شرطنامه دو جانبه به امضا میرساند و در رشد ساحه معارف بالا برداشتن سطح کسبیت آموزگاران و جاری نمودن اصول‌های معاصر اینواسیونی در روند تحصیلات کشور سهم می‌گذارد. مسئله اساسی که ضمن برگزاری شورای دیرکتوران مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی جمهوری تاجیکستان در شهر باختر مورد بحث و بررسی قرار گرفت، کم انتخاب گردیدن برخی از کسب‌ها از جانب داوطلبان هنگام سپردن حجت‌های خود در مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان وابسته به ساحه صنعت و خواجگی قشلاق بود. گفته شد که محض برای ماندن چنین جلسه‌های سیاری کاری امکان می‌دهد تا در همدستی با راهبران مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی جمهوری برای حل این گونه دشواری‌ها رسیدگی کرده شود. شرح بیشتری موضوع در تهیه همکاران ما از شهر باختر. در تالار کالج طبی شهر باختر همایش شورای دیرکتوران مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی جمهوری تاجیکستان دایر گردید. در کار آن شهلا اشوریان رئیس شورای دیرکتوران، نماینده مرکز ملی تحصیل نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و دیرکتوران مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی جمهوری شرکت ورزیدند. کار همایش را شهلا اشوریان رئیس شورای دیرکتوران افتتاح بخشیده اهل نشست را با روزنامه همایش شناس نمود. در همایش امروزه شورای دیرکتوران اساساً دو مسئله مهمی مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی جمهوری مورد بررسی قرار گرفت. آمادگی مؤسسه‌های کسبی به قبول داوطلبان طریق مرکز ملی تحصیل، ترتیب گذراندن اتستات آموزگاران مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی قسمی از آن بود. همه این شورا و سازمان‌ها برای باز هم بیشتر رشد و نمو کردن هر یک ساحه مهمی دولتی روانه گردیده شده است و امروز مؤسسه‌های تحصیلات میانه کسبی که یک ارمیه بزرگی دانشجویان و آموزگاران و استادان را فرا میگیرند و در رشد و نمو و تکامل جمهوری عزیز ما نقش معین دارند، نقش بزرگ دارند. البته گذراندن این گونه شوراها از اهمیت خالی نیست. در این روز گفته شد که نقش شورا در بلند شدن مسئولیت شناسی و صفت تحصیلات بزرگ بوده. فعالیت دائمی آن برای به نظام درآوردن و حل یک قطار مشکلات مؤسسه‌های کسبی مساعدت می‌نماید. همین است که در همایش دیرکتوران از مشکلات مؤسسه‌های خود سخن کرده برای حل آن پاسخ و توصیه‌ها گرفتند. داوطلبانی که از طریق مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان چگونه داخل میشن، چگونه مشکلات ها است و تا این روز یعنی که جنبه است که این سال علاقه گردیده است و حجت سپاری تمام شده است و امروز از طرف نماینده همین مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان حسابات پیشنهاد کرده شد و در حسابات آمده است که قریب اکثر کسبایی که انتخاب کردن تا طلبان قریب زیاده از 80% کسب پره داوطلبان فرا گرفته هستند. در این روز دیگر شوکچیان نیز به سخن برآمده. پیرامون ختم و به جای کار تامین گشتن دانشجویان شکلی تحصیلشان بودجوی، جلب هرچی بیشتر جوانان بیکار به تحصیل، تشویق و ترغیب مؤسسه‌های کسبی میان ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و صاحب کسب گرداندن جوانان اظهار نظر کردند. باز تیرپرانی و باز در امریکا. این دفعه آتش‌کشی در شهر سن خوسه رخ داده 9 کشته بر جای گذاشت. هندوستان را باشد سیکلونی شدید فرا گرفته در ساحل‌های این کشور خرابی‌های زیاد باقی گذاشته است. صحیفه نوبتی برنامه شرح چند خبر از خارج کشور را در بر گرفته است. در نتیجه تیرپرانی در شهر سن خوسه امریکا 9 نفر به هلاکت رسیدند.
طبق معلومات این حمله مسلحانه در قلمرو بینای توقفگاه و تعمیر قطارها با وقوع پیوسته است. یک کارمند 57 ساله شرکت راهی آهن با نام سم کسیدی هنگام جلسه اتفاقهای کسبه به سوی همکسبانش آتش کشیده بعدا دست به خودکشی زده است. موافق اطلاع رسانه‌های خبری قبل از این حمله این مرد که 8 سال در همین شرکت راهی آهن کار میکرد منزل زیستش را آتش زده است. وابسته به این فاجعه در همه مؤسسه‌های دولتی داخل و خارج آمریکا پرچم‌های دولتی پایان پرورده می‌شوند. حکومتداران کشور تا 30 می متهم اعلام کردند. در تفتیشات سبب‌های این حادثه کارمندان بیوروی فدرالی آمریکا نیز اشتراک می‌کنند. گفته می‌شود که دوام نیم سال اخیر این 230مین حادثه تیرفرانی در آمریکا میباشد. از سبب سیکلون یاس در هندوستان 3 نفر به هلاکت رسیده، چند تن دیگر ضرر دیدند. در یک قطار شهرها آفت طبیعی خطای انتقال نیروی برق و علاقه را کنده است. وابسته به خطر سیکلون علاقه مقامات هندوستان نزدیک 3.5 میلیون نفر را از موضع‌های نزدیک ساحلی به جای‌های امن تحویل دادند. گروه‌های نجات‌دهی هندوستان با استفاده از کشتی و چرخبال‌ها به ساکنان منطقه آفت زده کمک می‌رسانند. خاطررسان می‌شویم که دوام ماه اخیر این دومین سیکلون است که به هندوستان ضربه می‌زند. روز 16 می در قسمت غربی این کشور بر اثر آفت طبیعی 45 نفر جان باخته بودند. در دایره تفتیشات سبب‌های فاجعه در راه تنابی ایتالیا که به مرگ 14 نفر سبب شد، مقامات این مملکت 3 نفر را بازداشت نمودند. تشخیص تکنیکی نشان داده است که سیستم فوری نگهداری نقلیات در این راه تنابی قصداً خاموش کرده شده بود. این معلومات را ضمن بازپرسی گمانبران راهبر شرکتی که راه تنابی را اداره می‌کند تصدیق نموده است. یادآور می‌شویم که این فلاکت روز یکشنبه هفته گذشته در قسمت شمالی ایتالیا رخ داده بود. واسطه نقلیاتی در راه تنابی از بلندی 20 متر به زمین افتید. حادثه در موضع دستنورس با وقوع پیوست که این حالت کاری نجات بخشان را مشکل نمود. آنها توانستند 2 کودک زنده مانده را پیدا کنند که یک تن از آنها بعداً در بیمارخانه جان باخت. کودک دوم تا حال در حالت وزنین قرار دارد. سرمربی دسته اینتری ایتالیا آنتونیو کونته از وظیفه‌اش استعفا داد. با توجه به قهرمانی در انتظار این دسته در موسم جاری سری آ، کارشناسان ساحه از این تصمیم اظهار حیرت می‌کنند. تا برگزاری بازی‌های تابستانه المپی روزهای به شمار باقی مانده است، ولی موج نوی کووید 19 مسئولین این بازی‌ها را نگران می‌کند. شرح این و دیگر رویدادهای ورزشی در صفحه نوبتی برنامه. آنتونیو کونته وظیفه سرمربیگی دسته اینتر را ترک کرد. خبر می‌دهد سامانه رسمی دسته شهر میلان طرف‌ها شرطنامه را با موافقت طرفین بکار کردند. دسته می‌خواهد به آنتونیو